боздошти пранкерон, ҳабси шаҳриёри давлат ва 2 нафар ҳаммаслаконаш ҳамаи онҳое ки дар омода ва паҳн намудани навор даст доранд боздошт гардиданд. кормандони милитсияи шаҳри Душанбе Шаҳриёр Давлатов сарояндаи ҷавони тоҷикро барои нашри пранк, ки дар он ҳолати вайрон намудани тартиботи ҷамъиятӣ ва тарғиби бадгуфториву алфози қабеҳ инъикос ёфтанд, боздошт ва ҳабс намуданд. бино ба иттилоияи раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе, ин сарояндаи ҷавон наворро дар YouTube шабакаи шахсии худ нашр намудааст, ки мавриди вокуниши манфии истифодабарандагони шабакаҳои иҷтимоӣ гардидааст ва корбарон аз раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе дархост намуданд то нисбат ба чунин блогерон чораҷоӣ шавад. гуфта мешавад, дар натиҷаи санҷиш муайян гардид, ки навори қаблан бо маслиҳати пешакӣ бо соҳиб мулки шабака яъне Шаҳриёр Давлатов гӯё ба хотири санҷиш ва мушоҳидаи вокуниши ӯ омода гаштааст. дар навор дида мешавад, ки ҷавонони ҳамкор ва ё шогирдони Шаҳриёр чархҳои автомашинаи ӯро кушода ба истилоҳ ӯро пранк намуда мехоҳанд вокуниш ва ҷавоби Шаҳриёрро дар чунин ҳолат мавриди санҷиш қарор диҳанд. дар натиҷа Шаҳриёр Давлатов чуноне дар навор дида мешавад, бо мушоҳидаи ин ҳолат тартиботи ҷамъиятиро дағалона вайрон намуда, нисбат ба ҳамкорони худ суханҳои қабеҳ ва амалу рафтори ножо намуда, ҳамзамон дидаву дониста ин наворро, ки дорои саҳнаи хушунат ва алфози қабеҳ мебошад, дар шабакаҳои худ нашр намудааст, омадааст дар хабар. аз ҷониби кормандони мақомоти милитсияи пойтахт ҳамаи он нафароне ки дар омода ва паҳн намудани навори мазкур даст доранд муайян ва дастгирӣ карда шуда ба мақомоти милитсия дастрас карда шудаанд. бо назардошти ҳолати мазкур нисбат ба боздоштшудагон тибқи талаботи моддаи 460 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон протоколи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб дода шуда бо қарори суд нисбат ба ҳар кадоме ҷазо дар намуди ҳабси маъмурӣ ба муҳлати 10 шабонарӯзӣ таъин карда шуд.